Ассалому алайкум, бародару ҳама каса хуб ҳастед, инҷо ҳастед, сиҳат саломат ҳастед? Бародаруи ма инак боз 8 сар такачҳои фурӯшӣ дорем. Бародаруи ма нигаҳ кунед, такачҳо хеле хубанд. Бародаруи ма 8 саранд вобши бародару, 2 сарш лекин модае. Бародару 6 сари дигаш такае. Беҳтарин такачакуанд. Бародару беҳтарин такачакуанд. 2 сарш модабизае, дигаш така. Бародару нигаҳ кунед, модои хубанд, дар беҳтарин ҳолат қарор доранд. Бародару нигаҳ кунед, нигаҳ кунед чӣ хел такаҳои хубанд. Бародару бародару 8 саранд. нарх навошон боша бародару ан дар якдигар 980 сомонӣ. боз камакак муомила дора. Бародару дастафкарам карда метем. Агар нарх наво туғури хушрӯ гира бародару, дастафкарам карда метем. 980 сомонӣ гуфтем. дар инҷа қай карда мемонем, камтар муомила дора бародару, бисёр бад не. озям молоя ҳай мекунем. Бародару я тамошо кунем. моло қарор доранд ҳамчун ҳарвақта. Бародару шаҳри Душанбеда, Ленинский районда. Бародару оли ҳай мекунем, ҳамаша тамошо кунем. бу бародару нигаҳ кунед чӣ хел молои хубанд. нигаҳ кунед бародару 8 сар. Бародару хурдан саломатишонда 100% кафолат дода мешавад. Бародару кафолат метем ки саломатанд. хурданшондам 100% гарантӣ. Бародару 2 сарш модае. Бародару 6 таш такача. нигаҳ кунед бародару, моло беҳтарин молоянд. бародаруи ма барои касое ки дар канал меҳмонанд, бародару лайк, подписка фуромӯш нашавад. дастгириро фуромӯш накунед. Бародару молоро ба нархи дастрас мепартоем. иншоаллоҳ мегиред, меред мол мекунед, дар ҳаққи моам дог мегӯяд. Бародару алло нигаҳбон ту, худотонро эҳтиёт кунед.